дар 4 соли ахир Комиссияи олии аттестатсионии Тоҷикистон ё ба истилоҳ ВАКи тоҷик тасдиқи ҳудуди 200 рисолаи илмӣ ва 50 дараҷаи илмии донишмандони тоҷикро рад кардааст. ҳамзамон ин ниҳод барномаи антиплагиатро роҳандозӣ карда асардуздии донишмандони тоҷикро дар марҳилаи баррасӣ ошкор мекунад. агар донишмандеро ин пойгоҳ дар асардуздӣ айбдор карда сипас донишгоҳе барои вай дараҷаи илмӣ дархост карда бошад, чунин пешниҳод рад мешавад. тирамоҳи соли 2017 дар Тоҷикистон Комиссияи олии аттестатсионӣ ташкил шуд ва ҳамакнун куллияи рисола ва дараҷаҳои илмии донишмандони тоҷик дар ин муассиса тасдиқ мешаванд. аввалан шаҳрвандони кишвар олимон масалан олимони ҷавон имкон пайдо карданд ки дар худи кишвар бевосита рисолаи худа дифоъ кунанд. таълифи рисолаҳо ба забони давлатӣ хеле зиёд шуд ва дар ин маврид гуфтанӣ ҳастам ки яъне забони илмии адабии тоҷик низ имрӯз шакли муайянаи худаша гирифтааст ки дар ин масъала баҳсҳо зиёд буданд. бо ин вуҷуд бархе аз донишмандони тоҷик ба фаъолияти Комиссияи олии аттестатсионии Тоҷикистон хушбин нестанд ва мегӯянд ки сатҳи илми тоҷик дар муқоиса ба солҳои қаблӣ ба маротиб поин рафтааст. онҳо мӯътақиданд ки тасдиқи рисолаҳои илмӣ ба мисли солҳои қаблӣ дар Русия аз таҳияи асарҳои илмии камарзиш ҷилавгирӣ мекард. وقتی جدا کرد در کرنه یکتا وقتی امی باشد و من میدونم و قاعده تخریج منصونن اینجا حاضر من دیدم چند تا ایمویا من به تلفن کنم معلوم نه چی نویسدی تخریج اما گفتم خواندگیم نمید چی میکنم تو فرقت چی میگم. манобаи Комиссияи олии аттестатсионӣ дар суҳбати бидуни сабт изҳор доштанд ки фошкориҳои пойгоҳи диссернет онҳоро ба чунин сахтгириҳо водор кардааст. феълан дар Тоҷикистон 54 шӯрои диссертатсионӣ вуҷуд доранд ки аз сӯи Комиссияи олии аттестатсионӣ сабти ном шуда унвонҷӯён дар он аз рӯи 145 ихтисосҳои анъанавӣ ва 122 ихтисосҳои доктори фалсафа рисолаҳои номзадӣ ва докториро ҳимоя мекунанд. яке аз бартариятҳош ин аст ки бо забони тоҷикӣ ҳимоя мекунанд ва дуюм бартарият ин ки аз харҷҳои зиёдие ки барои тарҷума дар корҳои пешина вай мешуд сарф мешуд аз ин ҳам гӯем ки раҳо ёфтанд. феълан дар Тоҷикистон 4421 унвондорони илмӣ ҳастанд ки 28.5% онҳоро занҳо ташкил медиҳанд. аз ин теъдод 839 нафар докторҳои илм ва боқимонда номзадҳои илм мебошанд. дар чанд соли ахир пойгоҳи диссернет дар Москави Русия аз даҳҳо мавриди асардуздии донишмандони тоҷик аз ҷумла дар миёни мақомоти кишвар низ хабар дода буд. вале мақомоти тоҷик мегӯянд ки диссернет як созмони ғайридавлатӣ аст ва баровардаҳои он қувваи қонунӣ надоранд.